Чамангул Боймуродова бо сабаби тангдастӣ дар яке аз такхонаи бинои баландошёнаи дар шаҳри Бохтар истиқомат мекард. Баъди муроҷиат ба мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорон, ӯ соҳиби хонаи якҳуҷрагӣ ва шароити зист шуд. Ин иқдом зани якаву танҳоро хеле рӯҳбаланд намуд, зеро тавони бунёди хона ва пайдо кардани манзили мувофиқро надошт. Ба иддаои ӯ ҳоло шароити зисташ ба талабот ҷавобгӯ аст, ҳамзамон кӯмакҳои моддиву молӣ низ расида истодаанд. Писари Чамангул Юсуфҷон 5 сола буда, ӯ ройгон ба дабистон ҷалб шудааст. омада павдадар хабар гирифт, гуфт ту чиқаҷа зиндагӣ дорӣ. Ман гуфтам берунда ҳамиҷа хуб неста, гӯя баро када кӯмак мекунем. Ин иқдом аз ғамхориҳои падаронаи сарвари давлат маншаъ гирифта, чунин ашхоси ниёзманд дар ҳама маврид дастгирӣ меёбанд. Барои дар фасли сармо гарм нигоҳ доштани хона аз ҷониби ашхоси неккор ба ин оила таҷҳизоти гармидиҳӣ ва дигар ҷиҳози рӯзгордорӣ дастрас гардид. ташаббуси ҷаноби олӣ ҳаст ки ба оилаҳои камбизоат ва шахсони ниёзманд кӯмаки дастгирии худро бениҳоят зиёд мерасонанд ва имрӯз чӣ хеле ки маълум аст, аз тарафи соҳибкорон, аз тарафи мақомоти шаҳри Бохтар, аз тарафи мақомоти вилояти Хатлон, Боймуродова Чамангул бо тамоми рӯзғорои зиндагӣ таъмин карда шуд. Ба иттилои масъулон, ин зан аз муоинаи тиббӣ ва маслиҳатҳои психологӣ баҳравар мегардад ва ҳамзамон баъди барқарор шудани саломатиаш бо ҷойи кори доимӣ низ таъмин мешавад.